дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. оғози омодагӣ ба озмуни гулҳо дар тоҷикистон. роҳи душанбе хуҷанд баста шуд. Somon Air пеш аз сафар шаҳодатномаи ҳуҷҷати аслии ПСР тест бо натиҷаи манфии санҷиш зарур мебошад. бобои Геннадий аз Беларус бо дучарха ба Тоҷикистон рафтанист. созмони милали муттаҳид мегӯяд, қимати ғизо дар ҷаҳон дар як сол 28% боло рафт. кӯмаки Эрон ба 500 хонаводаи ниёзманди Афғонистон барои зимистongузаронӣ. кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон мегӯяд, дар шаҳру навоҳӣ шинондани гулҳо оғоз кардид. маврид ба зикр аст, ки солҳои охир дар сартаросари ҷумҳурӣ дар сатҳи гуногун озмуни сайри гули лола баргузор мегардад. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола моҳи декабри соли 2018 имзо шуда буд. ҳамоҳангсози асосии баргузории озмун кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти Тоҷикистон буда, он дар якҷоягӣ бо вазорати фарҳанги Тоҷикистон, вазорати кишоварзии Тоҷикистон, кумитаи ҳифзи муҳити зист, кумитаи корбозанон ва оила, кумитаи телевизион ва радио, федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вилоятҳо ва шаҳру навоҳӣ гузаронида мешавад. дар гузашта ҷойҳои аввалро дар озмуни мазкур шаҳри Душанбе соҳиб мегардид, ки садҳо ҳазор гул дар ҷодаҳояш шиноида мешуданд. ширкати IRS, ки масъули пулчинӣ ва нигоҳдории роҳи Душанбе чаноқ мебошад, сабаби маздудияти ҳаракатро ба тармафароӣ дар ин масир рабт дод. бинобар тармафарои зиёд дар километрҳои 48 то 73 роҳи Душанбе чаноқ ҳаракати тамоми намуди нақлиёт аз километри 39 аз самти Душанбе хуҷанд муваққатан қатъ карда шуд, омадааст дар иттилои ширкат. IRS тавзеҳ медиҳад, ки аз самти хуҷанд ба Душанбе низ аз километри 81 ҳаракати тамоми воситаҳои нақлиёт мутаваққиф шудааст. таъкид шудааст, ки феълан масъулини ширкати нигоҳдории ягона роҳи пулакӣ дар Тоҷикистон ба тозакунии тармаҳо машғул мебошанд. инчунин роҳҳоро аз барф тоза намуда, бо маводи зидди лағжиш коркард карда истоданд. ширкат изҳор доштааст, ки дар сурати кушода шудани роҳ иловатан ба шаҳрвандон иттилоъ ироа хоҳад шуд. ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон Somon Air бо мақсади пешгирӣ аз панҷшавии коронавируси COVID-19 ёдовар мешавад, ки ҳангоми қайди чипта пешниҳоди шаҳодатномаи ҳуҷҷати аслии ПСР тест бо натиҷаи манфии санҷиш зарур мебошад. иттилоъ медиҳад Амидховар бо истинод ба сомонаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон Somon Air. шаҳодатномае, ки дар онҳо натиҷаи манфии санҷиши COVID-19 дарҷ нашудааст, қабул карда намешавад. дар шаҳодатнома бояд ному насаби мусофир беҳтараш бо забони англисӣ, санаи таваллуд, натиҷаи манфии ПСР тести COVID-19, ҳамчунин рамзи QR барои онҳое, ки ба Русия парвоз мекунанд, қайд шуда бошад. ба мусофироне, ки ба Тоҷикистон сафар менамоянд, доштани натиҷаи манфии ПСР тестӣ ҳатмӣ мебошад. кӯдакони то 3 сола аз супоридани санҷиши ПСР озод мебошанд. дар ин бора Амидховар иттилоъ медиҳад. Геннадий Пазанкевич, ки бо дучарха ҳудуди 17 кишварро давр задааст, нияти боздид аз Тоҷикистонро дорад. бобои Геннадий ният дорад бо дучарха кишварҳои пасошӯравӣ аз ҷумла Тоҷикистонро давр занад, хабар медиҳад телевизиони байнидавлатии Мир. ният дорам аз кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Гурҷистон, Арманистон ба воситаи дучарха боздид намоям, изҳор дошт Пазанкевич. ӯ афзуд, дар ҳоли ҳозир амалӣ кардани ин нияташ ғайриимкон мебошад, чун пандемия кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифту бархе марзҳо ҳанӯз баста мебошанд. зикр шудааст, ки бобои Геннадий то ҳол беш аз 17 кишвари ҷаҳонро давр задааст. ӯ нақшаи сайри давру даври заминро низ дар сар мепарварад. ӯ нақл мекунад, ки сафарҳояшро ба воситаи оддитарин дучархаи Аист анҷом дода, то ба Владивосток расида буд. дар сафарҳои минбаъда мегӯяд, ки аз дучархаи муосири суръатдор кор хоҳад бурд. бобои Геннадий, ки дар гузашта ба ҳайси рассом дар осорхонаи Жодина фаъолият доштааст, феълан низ дар вақтҳои холигӣ пайкараи мавҷудоти гуногунро омода месозад. таъкид шудааст, ки пайкараҳои сохтаи Пазанкевич дар тамоми қаламрави Беларус маъруф буда, даҳҳо адади он дар осорхонаҳо нигоҳдорӣ мешаванд. охирҳои соли 2021 нархи маводи ғизоӣ дар ҷаҳон
26.1% боло рафт. Иттилоъ медиҳад сомонаи созмони озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид. Индекс дар давоми сол ба ҳисоби миёна зиёда аз 125 банд ва дар охири моҳи декабр 133.7 бандро ташкил дод, ки нисбат ба моҳи ноябр 0.9% камтар, аммо нисбат ба моҳи декабри соли 2020 23.1% зиёдтар аст. баландшавии нарх дар солҳои охир бесобиқа шуд. Арзиши на танҳо ғалла ва равған, балки ҳамаи анвои асосии маҳсулоти хоҷагии деҳот афзуд, қайд кардааст манба илова кардааст, ки арзиши ғалладонагӣ аз соли 2012 ба авҷи худ расид, ки 27.2% афзуда аст. ҳамзамон тибқи иттилои манба арзиши аслии ҷувори макка 44.1% ва гандум 31.3% боло рафт. ягона зироате ки соли гузашта арзишаш паст шуда буд шолӣ мебошад, тарҳи 4%. созмони милали муттаҳид хабар додааст, ки зиёдшавии нақлиёт тавассути афзоиши рақобат байни истеҳсолкунандагон ҷуброн шудааст. нархи равғани растанӣ ва қанд аз ҳама бештар боло рафт. ҳамзамон манба қайд кардааст, ки арзиши нафт дар як сол ба рекорди 65.8% ва нархи шакар 37.5% афзуд, ки нишондоди баландтарин аз соли 2016 аст. нархи маҳсулоти шири 16.9%, маҳсулоти гӯшти бошад 12.7% баланд шуд. мақомоти Эрон ахиран хабар додааст, ки дар ин авохир ба теъдоде аз хонаводаҳои ниёзманд дар Кобул, пойтахти Афғонистон, кӯмакҳои дар заминаи таъмини сӯхти зимистона ба арзиши ҳар хонавода $20 ангишт ва чӯб тақсим кардааст. иттилоъ медиҳад хабаргузории Парсудӣ. ангишту чӯб миёни 500 хонаводаи ниёзманди Афғонистон дар Кобул тақсим шудааст ва барномаи мушобеҳ ва кӯмак ба таъмини сӯхти зимистона барои ниёзмандон дар шаҳри Мазори Шариф ва дигар минтақаҳои Афғонистон дар барномаи Эрон қарор дорад. ҳамзамон мақомоти Эрон ёдовар шудааст, ки чанде пеш кӯмакҳои маводи ғизоӣ шомили орд, биринҷ, шакар ва ҳамчунин кӯмакҳои дории Эрон дар қолаби маҳмулаҳои мухталиф байни ниёзмандон дар Афғонистон тақсим шуда буд. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонаводаи ҳар яки шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.